салом бинандагони азиз, ин барномаи суҳбати рӯз аст ва дар ин барнома вобаста ба сарфакорона истифода кардани қувваи барқ суҳбат мекунем. Бо иродат ва садоқатмандӣ имрӯз моро дар студия ҳамроҳӣ мекунанд Маҳмуд Мирзоён, корманди Вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуш омадед. ташаккур. мавзӯе ки мехоҳем ки имрӯз суҳбат кунем, қарибтари як моҳи охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон якам ҳангомаро хусусан миёни аҳолӣ роҳандозӣ кардааст, ё ин ки ташкил намудааст. мехостем шумо сабабу омилҳои маҳдудияти қувваи барқро ва зарурати маҳдудиятро ба бинандаи азиз гуфта бошед. марҳамат. дар маҷмӯъ таъмин намудани соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи барқи доимӣ, ба сокинон таъмин намудани қувваи барқи доимӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва барои пурра таъмин намудани тамоми соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи барқ аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуда истааст. Новобаста аз оне ки мо дар даврони истиқлолияти давлатӣ як қатор лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро татбиқ намудем ва дар доираи ҳамин лоиҳаҳои татбиқ намуда дар баробари бунёди инфрасохторҳои соҳа ва навсозӣ намудани як қатор инфрасохторҳо, инчунин дар ҳаҷми зиёда аз 2000 мегаватт иқтидорҳои нави энергетикӣ бунёд намудем, ки дар баробари бунёди иқтидорҳои энергетикӣ имрӯз талабот низ ба нерӯи барқ тамоюли афзоишшавӣ дорад, афзуда истодааст. ҳатто рӯз ба рӯз талабот ба нерӯи барқ афзуда истодааст, аз ҳисоби оне ки беш аз 95% иқтидорҳои энергетикии мо аз ҳисоби гидроэнергия, яъне бо истифода аз об, яъне бо истифода аз қувваи об мо дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ нерӯи барқ истеҳсол менамоем. Бо фаро расидани давраи тирамоҳу зимистон як кам мушкилӣ оид ба таъмини нерӯи барқ пеш меояд. Сабаби асосии ҷорӣ гардидани маҳдудияти нерӯи барқ ин танзими тавозуни истеҳсол ва истеъмоли нерӯи барқ мебошад. ва табиист ки дар фасли зимистон талабот ба нерӯи барқ меафзояд, маҷрои дарёҳо кам мешавад ва аз ҳисоби кам шудани резиши об дар дарёҳо истеҳсоли нерӯи барқ низ коҳиш меёбад. имрӯз асосан таъмингари асосии яке аз таъминкунандагони асосии нерӯи барқ ба соҳаҳои иқтисодии иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун мебошад, ки нерӯгоҳи мазкур, обанбори нерӯгоҳи мазкур дар давраи тирамоҳу зимистон аҳамияти стратегии муҳим дорад барои таъмин намудани нерӯи барқ. сабаби асосии зиёд будани маҳдудияти нерӯи барқ ин кам гардидани резиши об дар дарёи Вахш мебошад. Имсол нисбат ба соли гузашта резиши об қариб 80 метр куб сония кам аст, ки тибқи ҳисоби мутахассисон танҳо дар давоми 2 моҳ, дар моҳи октябр ва ноябр, бинобар кам гардидани воридоти об ба обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак, ки ҳаҷми он беш аз 400 миллион куб сонияро ташкил медиҳад, ҳамин қадар меъёри об аз нисбат ба соли гузашта кам ворид шудааст ва агар дар сурати ворид гардидани ҳамин қадар зиёда аз 400 миллион метр куб сония об мо метавонистем ки беш аз 250 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол намоем, ки ин дар давраи тирамоҳу зимистон ин миқдор истеҳсол мо метавонистем ки ҳатто вилояти Суғдро дар ҳамин давра пурра давоми 2 ҳафта бо нерӯи барқ таъмин намоем. ва табиист ки воридоти об кам шуд, истеҳсоли нерӯи барқ бештар аз оби обанбор истифода мешавад. Яъне сатҳи оби обанбор низ ин муҳим аст барои нигоҳ доштани сатҳи оби обанбор. маврид ба зикр аст ки ҳамин обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак сатҳи баландии сарбанди нерӯгоҳ 300 метр ва нуқтаи оби обанбор 910 метр аз сатҳи баҳр мебошад, ки ҳамагӣ 53 метри он, яъне то 857 метр аз сатҳи баҳр, яъне ҳамагӣ 53 метри оби обанбор оби фоиданок барои истеҳсоли нерӯи барқ пешбинӣ шудааст. дар сурати мо самаранок истифода набарем ҳамон обе ки дар обанбор захира кардаем, дар фасли масалан дар моҳҳои феврал, март аллакай норасоии об мешавад ва вақте ки норасоии об шуд, истеҳсол аз ҳозира дида ки мо айниҳо
айни ҳол сарфаи обро камтар кардем, истеҳсол поён мешавад. Вақте ки истеҳсол вақте ки сатҳи об поён шуд, на танҳо ба истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳи барқи обии Норак, балки дар нерӯгоҳҳои поёноб низ таъсири амиқи худро мерасонад. Масалан дар нерӯгоҳи барқи обии Бойғозӣ, нерӯгоҳи барқи обии Сангсуда 1, Сангсуда 2 ва то нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд. Аз ҳамин хотир маҳдудияти каме бештари муваққатии нерӯи барқро дар давоми моҳҳои ноябр ҷорӣ кард, то ки дар моҳҳои декабр ва рӯзҳое ки сард мешавад, таъминоти барқ боз ҳам беҳтар шавад. Чунин ва маврид ба зикр аст ки мо аллакай шурӯъ аз 5 декабр аллакай таъминоти нерӯи барқро нисбат ба моҳи ноябр бештар карда шуд таъминоти барқ ва аллакай ҳамун соатҳои таъминоти барқ бештар гардид. резиши об дар обанборҳо масалан аз ноябр маҳдудият нисбатан зиёдтар шуд. Сабаб дар чи аст? Масалан каме боришот дар ҷумҳурии Тоҷикистон кам шуд. Умуман чӣ фарзияҳо буд ки масалан об ҷамъ нашуд дар обанборҳо? Маврид ба зикр аст ки шохобҳои асосии дарёи Вахш ин дарёи Сурхоб аст, дарёи Хингоб мебошад ва бинобар камбориш омадани сол ва кам гардидани резиши об дар дарёҳои боло, яъне дар дарёи Вахш сатҳи воридоти об кам шуд. Аз ҳамин хотир бинобар мутахассисон ҳисоб карданд. Масалан имрӯз баъзе фарзияҳо ҳаст ки гӯё мо дар тобистон обро захира накардем, мо ҳамон обе ки нуқтаи максималие ки барои нерӯгоҳи барқи обии Норак пешбинӣ шудааст, нуқтаи 1910, мо ҳамон то давраи кам ворид шудани, масалан дар давраи тобистон пурра мо ҳатто оби зиёдатиро мо тавассути туннели Опарто, нақби Опарто ба дарё мепартофтем, то ки истеҳсоли нерӯи барқ аз ин ҳисоб дар нерӯгоҳи поён обам зиёд шаванд. Мо то кам шудани воридоти об нуқта ҳамон 1910 буд ва бинобар кам шудани воридоти об аллакай талабот зиёд шуд, истеҳсоли барқ низ зиёд шуд. Аз ҳамин хотир мо истифода намуда истодем асосан ҳозир аз ҳисоби оби обанбор, аз ҳисоби оби обанбор истифода намуда истодем ки бо зиёд шудани истеҳсол сатҳи обанбор низ коҳиш ёфта, паст шуда истод. Агар дар сурати ҳоло мо аз нигоҳи мушкилоти техникӣ дар истеҳсол надорем. Агар ҳаҷми зарурии воридоти об агар зиёд мешуд, мо бе маҳдудият метавонистем ки нерӯи барқи бештар истеҳсол кунем ва соҳаҳои иқтисодии иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нерӯи барқи боэътимод таъмин кунем. Имрӯз бибинед, мо нерӯгоҳи барқи обии Роғунро бунёд намуда истодем ки яъне обанбори нерӯгоҳ аллакай баъд аз ба нуқтаи муайян расидани сатҳи обанбор ва сатҳи зарурии об ҷамъ шудан, аллакай танзимгари асосии об дар нерӯгоҳҳои поёноб аллакай нерӯгоҳи барқи обии Роғун мешавад ки ин аллакай ба истеҳсоли нерӯи барқ ва зиёд ворид шудани об ба обанборҳои поёноб таъсири амиқи худро мерасонад. Инчунин дар баробари бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ 85% иқтидорҳои мо маҳз дар дарёи Вахш ҷойгиранд. Ана имрӯз бинобар сабаби тағйирёбии иқлим ва махсусан дар давраи тирамоҳу зимистон кам шудани боришот ва тобистон обшавии пиряхҳо, мо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом пеш гирифт ки барои расидан ба яке аз нишондиҳандаҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то 10% расонидани ҳиссаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия дар истеҳсоли нерӯи барқ, бунёди нерӯгоҳҳои офтобиро ба роҳ монад. Аллакай шоҳид будем ки сарвари давлат зимни сафари корияшон ба вилояти Суғд ва пас аз ба истифода додани 3 гидроагрегати охири нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум барои бунёди 2 нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори 250 мегаватт дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд ва нерӯгоҳи барқи офтобӣ бо иқтидори 250 мегаватт дар ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон. Бинед, бас аз ба истифода додани нерӯгоҳҳои мазкур соли 2028 ба нақша гирифта шудааст. Пас аз ба истифода додани нерӯгоҳҳои мазкур мо имкон пайдо менамоем ки рӯзона аз ҳисоби то як миқдор аз ҳисоби нерӯи барқи истеҳсолнамудаи
нерӯгоҳҳои офтобӣ истифода намоем ва масрафи об сарфаи обро рӯзона кам кунем ва шабона аз ҳисоби оби сарфагардаи рӯзона метавонем сарфаи обро зиёд кунем ва истеҳсоли барқро бештар кунем, то ки тӯли давоми рӯз соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо нерӯи барқи доимӣ ва боэътимод таъмин мешаванд. бале, воқеан ҳам нерӯгоҳҳои хурду бузург, он обанборҳое ки масалан имрӯз дар ини он нерӯгоҳҳо ҳастанд, захираи асосӣ дар самти таъмин кардани қувваи барқ мебошанд. Акнун дар ҳолати боришоти зиёд, агар дар моҳҳои оянда боришот хуб шавад, ин мушкилӣ бартараф мешавад. бале чуноне сарвари давлат дар паёмашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, ки шурӯъ дар соли 2027, яъне шурӯъ аз моҳи май, аз ҳисоби истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва силсила нерӯгоҳҳои дарёи Вахш, Тоҷикистон пурра ба истиқлолияти комили энергетикӣ мерасад. Яъне ин ҳадафмандона буд, ин аллакай барои расидан ба истиқлолият аллакай ҳисоби мутахассисон дақиқ аст. Бубинед, имрӯз дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 50% корҳои сохтмонӣ ба итмом расонида шудааст. Ду гидроагрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун, яъне чархаҳои муваққатӣ кор карда истодааст, ки дар ҳамон як давраи муайян аз рӯзи ба истифодадиҳии ду чарха аллакай то имрӯз нерӯгоҳ 10 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол кардааст. Ана соли оянда, соли 2026 дар нақша аст, ки ду агрегати муваққатии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба агрегатҳои доимӣ иваз карда мешаванд. Яъне айни замон агар иқтидори истеҳсолии нерӯгоҳи барқи обии Роғун 400 мегаваттро ташкил диҳад, баъд аз иваз намудани ду гидроагрегати муваққатӣ ба агрегати доимӣ аллакай иқтидори тавоноии нерӯгоҳ ба 1260 мегаватт мерасад. Инчунин соли 2026 баланд бардоштани нуқтаи баландии сарбанд, яъне 1155 метр аз сатҳи бар дар нақша гирифта шудааст, ки яъне бо баланд гардидани сарбанди нерӯгоҳ ва зиёд шудани сатҳи об аллакай фишор зиёд мешавад, истеҳсоли барқ низ зиёд мешавад ва аз ҳисоби истеҳсоли барқ на танҳо дар нерӯгоҳи Роғун, инчунин воридоти об низ ба дарёҳои поёноб, ба дарё, масалан дар фасли тобистон мо метавонем як қисми обро дар нерӯгоҳ, дар обанбори нерӯгоҳи Роғун захира намоем ва дар фасли тирамоҳу зимистон аз оби он истифода намоем, ки ҳам воридоти об ба дарёҳои поёноб зиёд мешавад. Соли 2027 агрегати навбатии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба истифода мешавад, ки баландии сарбанд дар соли 2027 ба 1175 метр аз сатҳи бар расонида шудааст, ки аллакай оби муайян захира мегардад ва истеҳсоли нерӯи барқ махсусан дар давраи тирамоҳу зимистон истеҳсоли нерӯи барқ зиёд мегардад ва ҳамон талаботи афзояндаи соҳаҳои иқтисодии иҷтимоии Ҷумҳурии дар давраи тирамоҳу зимистон пурра бо нерӯи барқ таъмин мекунад. Инчунин дар баробари бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ, аз ҷумла нерӯгоҳи барқи обии Роғун, инчунин бунёд намудани иқтидорҳои истеҳсоли аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия, аз ҷумла нерӯгоҳҳои офтобӣ ва бодӣ дар назар дошта шудааст, ки дар нақша аст, ки соли 2026 иловатан боз сохтмони беш аз 1000 мегаватти дигар оғоз гардад. Яъне бо оғоз шудани иқтидорҳои нави истеҳсол аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи офтобӣ ва бодӣ, мо метавонем тӯли сол ва соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо нерӯи барқ таъмин намоем. ҳамаи ҳамин нишондодҳое ки шумо гуфтед, ин аз рушди ояндаи истиқлолияти энергетикии Ҷумҳурии Тоҷикистон дарак медиҳад. Акнун ҳозир вазифа ё ки масъулияти шаҳрвандон аз чӣ иборат аст ба андешаи шумо? Шаҳрвандон ва масъулони корхона ва коргоҳҳои саноатӣ метавонанд, ки бо истифода аз панелҳои офтобӣ ва дигар манбаъҳои алтернативӣ талаботи хонавода ва талаботи корхонаҳои худро бо нерӯи барқ таъмин намоянд. Ва нуқтаи мазкур низ дар Маҷлиси навбатии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сарвари давлат
садо дода шуд ва сарвари давлат дастур доданд ки масъалаи истифодаи васеъи манбои барқароршавандаи панелҳои офтобиро дар хона ва корхонаҳо мавриди таҳлили амиқ қарор диҳанд ва аллакай яъне бо насб шудани панелҳои офтобӣ дар хонаҳои истиқоматӣ ва корхонаҳо аллакай ин таҷриба дар кишвари мо амалӣ шуда истодааст. Як қатор корхонаҳои саноатӣ ҳастанд, аз ҷумла шаҳрвандоне ҳастанд, ки аллакай дар болои боми хонаҳои худ ва корхонаҳо бошад дар болои боми корхонаҳои худ панелҳои офтобӣ насб карданд, ки талаботи худро ба нерӯи барқ таъмин менамоянд. Яъне истифодаи васеъи панелҳои офтобӣ ба чанд нуқтаи муҳим аз чанд нигоҳ барои низоми энергетикӣ ва барои худи шаҳрвандон муҳим аст. Якум ин коҳиши сарборӣ дар низоми энергетикӣ мешавад, ки чӣ қадаре ки яъне истифода аз шабака кам мешавад, шаҳрвандон метавонанд талаботи худро бо истифода аз ҳамон панелҳои офтобие ки насб намуданд таъмин намоянд. Инчунин бо кам шудани талабот аз шабакаи умумӣ устувории низом бештар мешавад, садамаҳо кам мешавад, махсусан дар давраи тирамоҳу зимистон ки талабот ба нерӯи барқ бениҳоят зиёд мешавад. Дар сурати яку якбора пайваст гардидани тамоми муштариён ба шабака аллакай сарборӣ дар шабака ба миён меояд ва метавонад ки боиси баъзе садамаҳои техникӣ гардад. Устувории низоми энергетика. Сеюм ин кам гардидани сатҳи талафоти нерӯи барқ. Асосан бибинед имрӯз дар сатҳи истеҳсолу интиқоли нерӯи барқ талафоти нерӯи барқ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. Мутаассифона талафот дар сатҳи шабакаҳои тақсимоти барқ нигаронкунанда аст, ки аллакай барои бартараф кардани талафоти нерӯи барқ инчунин бо роҳи насб намудани ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ дар доираи лоиҳаҳои кам намудани талафоти нерӯи барқ корбариҳо идома доранд. Аллакай ва ин нишон медиҳад, ки талафоти асосии мо дар хатҳои шиддати паст қарор доранд, аз 35-10 то 04. аз ҳисоби коне ки хонаҳо дар болои боми хонаҳо панелҳои офтобӣ насб мекарданд, ин боис мешавад ки талафоти нерӯи барқ низ кам шавад ва ҳавасмандӣ барои сарфакорона ва самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва шаҳрвандон аллакай фарз кардем дар доираи то 5 киловатт панели офтобӣ насб кардан, онҳо кӯшиш мекунанд ки истеъмоли онҳо дар доираи ҳамин то 5 киловатт сурат гирад ва ҳамин як ташвиқ мешавад барои истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ. аз суханони шумо бармеяд ки боз ҳам шаҳрвандон, аҳолӣ, сокинон сарфакорона истифода кунанд қувваи барқро ва истифода кунанд аз роҳҳои алтернативие ки шумо гуфтед. Сарфакорона истифода кардан фикр мекунам ки дар моҳҳои баъдӣ чуноне ки шумо зикр кардед ки аз 5 декабри соли равон нисбатан маҳдудият камтар шуд, боз ҳам хубтар шудан мегирад. Бале. Яъне асосан ки мо имрӯз муваққатан мо бибинед дар давраи тобистон масалан шуруъ аз моҳи май мо аллакай дар кишвар пурра имсол таҷрибаи соли 2025 шуд, ки мо аллакай аз моҳи апрел пурра маҳдудияти нерӯи барқро гирифтем. Аллакай тамоми соҳаҳои иқтисодии иҷтимоии Ҷумҳурии Tojikiston бидуни маҳдудият нерӯи барқ мегирифтанд, зеро ки воридоти об зиёд шуд. Воридоти об табиист, ки воридоти об зиёд шуд, истеҳсоли нерӯи барқ низ зиёд мешавад ва сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ин на танҳо дар давраи тирамоҳу зимистон, балки дар тамоми фасли сол, яъне тамоми фасли сол ин муҳим аст ва хеле муҳим аст ва як ибораи бисёр ҳам машҳур ҳаст, ки ҳамун нерӯи барқи аз ҳама арзон нерӯи барқе ки сарфа карда мешавад. Яъне сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ин на танҳо як роҳи ин на танҳо як ба манфиати иқтисодӣ ва молиявӣ хонаҳо ва корхонаҳо аст, инчунин яке аз роҳҳои устувор намудани низоми энергетикӣ аст, ки махсусан истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистон муҳим аст, чунки дар ҳамин давра талабот ба нерӯи барқ бештар мешавад. Бибинед, яъне сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқро сарвари давлат муҳим арзёбӣ карда ва як нуқтаи муҳимро қайд карданд, ки на танҳо сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ, балки дигар захираҳо аз ҷумла об ва газ ин хеле муҳим аст дар давлатҳои хориҷа
ҳамин истифода маданияти истифодабарии ҳамин захираҳоро аллакай аз синни хурдсолӣ дар боғчаҳо ва дар мактабҳо меомӯзанд, ки аллакай аз овони кӯдакӣ дар шуъури онҳо истифодаи самараноки тамоми манбаъҳо пайдо мешавад ва онҳо кӯшиш мекунанд, ки дар оянда ҳамин тамоми манбаъҳо самаранок ва сарфакорона истифода намоянд. ва акнун дар замони имрӯз истифодаи самараноки нерӯи барқ ва дигар захираҳо яке аз тарбияҳои хонаводагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бояд ки ҳар падару модар, ҳар волидон, умуман шахсони калонсол дар хона, дар коргоҳ ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ сарфакорона истифода кардани тамоми мавҷудот аз ҷумла захираҳои обӣ, барқ, газ, чуноне ки шумо зикр кардед, бояд ки мо сарфакор бошем ба хотири беҳдошти пеш аз ҳама сатҳи зиндагии хонаводагии худамон. барои суҳбат ташаккур, ки омадед вобаста ба мавзӯи имрӯза муҳим маҳдудият ва сарфакорона истифода кардани қувваи барқ ибрози назар кардед ва бинандагони азиз ҳамсуҳбати мо буданд Маҳмуд Мирзоиён, корманди Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон. Итминон аст, ки бо сарфакории мо ба истифода додани солҳои баъди нерӯгоҳи барқии оби Роғун, чархаҳои нерӯгоҳи барқии Роғун ва дигар нерӯгоҳҳои хурду бузург, ин масоил, ки андак дар назари бинандаи азизи мо масоили глобалӣ метобад, ҳалли худро меёбад ва он рӯз дур нест, ки мо ба истиқлолияти энергетикӣ мерасем. Ташаккур бори дигар ва бинандагони азиз, ин буд барномаи навбатии Суҳбати рӯз. Тавассияту хонобод бошед.